муҳаббати варзишро, муҳаббати тарзи солими зиндагиро ба дили ҳаздорҳо нафар ҷой карда. Сипос мегӯям барои шумо. Марҳамат, диплом Саидои Амриддин барои сазовор шудан дар самти эътирофи сол. ва инак ҳамон ҷоизаи деринтизор. Дида бошед. Як ҳафтуми баландтар барои Себистон 2018 барои Саидои Мисор азиз. Зинда бошед. Ташаккур мегӯям. Ва ин ҳоло тамом нест. Компания «Себистон» дарит сертификат на все наши объекты со скидкой 10% нашему лучшему прорыву года. Муборак шавад, Сайдо! Арзанда. Ассалому алейкум. Баъди вақте мешавад ки эмоциям меғалти мозиям овладаем. Хеле ки устод қайд кардан дар ҳами калимаи Тоҷикистон ба пеш просто гап неста, пушти ҳами гап бисёр маънои калом дорад. Коротка чётка ясна мефаҳмам. Тоҷикистон! Ба пеш! Тоҷикистон! Ба пеш! Тоҷикистон! Ба пеш! Офарин. Муборак шавад, Сайдо. Ташаккур мегӯям барои шумо. Бохирам зинда бошед. Бисёр арзанда аст. Бисёр арзанда.